дар ҷумҳурии тоҷикистон аз 28 октябр то 16 ноябр маъракаи фароғатии иттилоотӣ дар бораи пул баргузор шуд. ин чорабиниҳо дар шаҳри Душанбе, шаҳри Гулистони вилояти Суғд ва дар шаҳри Бохтари вилояти Хатлон гузаронида шуданд. ба ҳайси спикерҳо дар ин маърака Мавзуна Чориева, Субҳон Ҷалилов, Таҳмина Баҳронова, Нафиса Имронова, Мунира Оқилова суҳбат доштанд. дар қисмати фароғатӣ меҳмонон аз ҳунарнамоии овозхонҳои шинохта Чоршанбе Аловатов, Ҷаҳонгир Зарипов, Рустам Азимӣ, Мубориз Усмонов, Зафар Абдуалимов, ҳамчунин аз ҳунарнамоии гурӯҳи Ваяш ва ҳаҷмнигорон Умед ва Ҳабиб фароғат доштанд. хуб, ман нафари дигарро даъват мекунам ва ҳоло худи ӯ хоҳад гуфт ки воқеан пеш аз расидан ба муваффақият ҳамин гуна хобҳои даҳшатбор медиданд ё намедиданд ва худи ӯ хоҳад гуфт ки ҷамъ кардану идораи пул чӣ аст. худи ӯ хоҳад гуфт ки чӣ гуна муваффақ шудан мумкин аст ки дар Душанбе соҳиби як шабакаи қаҳвахонаҳое бошӣ ки он ҷо хеле бомазза тайёр мекунанд ва номам дошта бошад мазза. Искандар Икромиро даъват мекунам барои суҳбат. Маромад истиқбол бигиред. бози синни соли ман 34. хай зиндагӣ ҳамин сол насиб бошад 20 сол мешавад ки ман кор касодам, ҳам соҳибкор, ҳам ҳамчун оддии коргар. хай дусета аз тарафи худ хулоса ба омадам, ҳамуна ҳаракат мекунам ба шумо қад шумо падилитса кунам бахшиш барои забони ман бо як бор. хай пеш аз ҳама чиз сар мешад дар оила. дар хонамо дар хона ҳамин ҳамчун як гап аст ки мегӯн давлат сар мешад аз оила. ин дар ҳақиқат ҳам хе аст. масалан дар оилаи ман як чиз ҳамавақт буд, ҳаст, мешавад як чизи аниқ ки пул аз ҳаво пайдо намешавад. чӣ гуфтанӣ ки ҳамавақт ҳаракат кардан дар кор. ҳамхе шаб хоб рафта саҳар хеста ягон лампа Аладдина ёки ягон чӣ пайдо шудагиш ягон вақт ин фақат дар кино аст. дуюмаш аз кӯдакӣ мо ҳаракат мекардем ягон кор кунем. ман майда будам, синфи 7 будам, бо почтальон шуда ба кор даромадагӣ будам. ин набуд ки оилаи ман мегуфт рав кор кун, ба худат пул пайдо кунӣ. просто аз тарафи худам якам хеле хоҳиши калон буд. аммо вақте ки ба кор даромадам, ин барои ман як чизи ҳамхе фахрнома буда. ман худам ҳисоб мекардам ки ман калон шудӣ, яку соҳиби ягон амонат ёки соҳиби ягон таҷриба меша. ҳамин таҷрибаи худамро якумин таҷрибаи худам ҳамхе шуд ки якум оилаи худамро хай албатта ба модар додам. дуюмаша як чизи таҷҳизоти варзишӣ ба худам харидам. як курбаш дар ҳамон вақт хеле қимат буд. ҳаҷмаш як оилаи худам буд дар ҳамон як моҳа оилакам. ҳамон чиз бовар мекунед намекунед то ҳоле ман чанд 20 сол шуд ба ман хизмат касодааст. яъне ман чӣ гуфтанӣ ки агар як чизи шумо пасандоз кардед, пулёфт шудед, ҳаракат кунед он ки ба ягон чиз ёки ягон пасандози сифатбаланд ҳаракаташа бинед. дуюм хулоса, ин якум хулоса. дуюм хулоса, ман масъалаи пасандоз гап заданӣ ҳамин дар ҳаёти худам инқадр бисёр китоб нахондам, лекин якта китоб ҷидоям ба ман писанд омад. якта автори навишандаи дар кор. агар кӯтоҳ гап занам, дар онҷо мегӯяд ки ҳамин чизи даромад ба шумо биёяд аз савдо, аз кор, аз маъош, чӣ ҳамин 10% як тарафа гирифта монед. нақша кашида 10% бисёр не, 50, 30 не. лекин ҳамчун рафиқои ман ки хеле фаъол ҳастанд ва ё мегӯянд беҳтараш албатта хай 30% бояд бошад, лекин ҳамон 10% аллакай мерасад барои пасандоз, барои ояндаи шумо. сеюм хулоса чӣ омадам, ман як дӯсти рафиқи наздик дорам. аз ҳамин ба фикрам аз синфи 5
ҳамин куҷое ки намерафтем ҳамин ҳама чиза менависда. ҳамин супермаркет мерем менависад, обозӣ мерем менависад, расходояда масъала ҳамон чанд қа амонат мо вай пардохт кардем ки чанд қа дод тақсим мекард. ман ҳозир ваям 35 сола шуд, то ҳоли вай одам миллионер шудаги то ҳозира ҳамин адата дорад. чӣ маъно дорад? ҳар як ҳамин пул омаданашро расход карданаша одам бояд нависад, қайд кунад. дар чорабинии мазкур ба ҷуз аз спикероне ки болотар гуфтем, иловатан меҳмонони дигар низ суҳбат карданд. Насиба Баҳронова оид ба оғози пасандозкунӣ аз курсии мактабӣ суҳбат карданд. Абдураҳим Шарафзода бошад, дар бораи сарфакорӣ дар вақти омодагӣ ба тӯй суҳбати ҷолибе дошт. Спикери дигари мо Саломат Қурбонова дар бораи он гуфт ки сарфакорӣ ин хасисӣ нест ва ба нақшагирӣ ва доштани захираи пулӣ ҳамеша муҳим аст. Дилфуза Сафармаҳмадова дар бораи он гуфт ки чӣ гуна замони бемор будани ҳамсараш ба қароре омад ки бояд шабона дар коргоҳе фаъолият карда, рӯзона ба нигоҳубини ҳамсар ва фарзандони хурдсолаш машғул шавад. Чанд таҷрибаи молиявии ҷолиб, тавсияу маслиҳатҳои муфидро вобаста ба пул аз сомонаи www.pul.asia пайдо кунед.